ассалому алейкум духтарако, созен хубен духтаро, бо магазини Zara омадем. Дуюм дарвоза магазини 111 духтаро. Ҳам хе шарфҳои новинкаи фасон овардаe ки аҷоиботаш ба дуекои новинка омада биё Zara нишон тем. Дуекошон духтаро ҳам хе вариантҳои хушрӯ, начосдор, бренди хичунаи Zara духтаро диден. Нира ба любое чи пӯшида метонен, начосак дора, ғафсакакай мақсад. Ине расветка дора, ҳамаш короче вариантои ами дуекошон, костюмошон вай доран. Камтар начос дора, баъд киса ҳам дора, размерҳои чанд то чандаи Zara? 46 то 54, нархаш 350 сомон. Дигаршон нишон тем. 350 сомон нархи донаш каси оптовӣ мегира, бояд чи арзон мекуна Zara духтаро. Ине духтаро модели навшай бо. Ишам аҷоибот хушрувак диден. Ям чанд та расветка дорад, дуека. Ирам ҳам хе начос дора, остиниш дарозай ва кирташа, баъзе киртай неметонен ки адели ҳам пӯшен. Остинакошон хеле чи дорад, манжетак дорад духтаро. Нархи ирам ҳамчунин 350 сомон духтаро. Духтарако иша бинен чӣ хушрӯй. Дутта моделай. Се остинашон дарозай киса доранд духтаро. Размеротон ҳастай, нашуд размер беташ метонен нависен. Ина ранги кабути осмони костюмчаш диден, тагаш замшай хеле начос дорад. Аҷоиб хушрӯ остин дароз. Киртара адели костюм адели пӯшида метонен, костюмчаша любой чи хати мепӯши ба зебакай. Танада бо ремень дора, касе хоҳар ременча мебанда. Баъд духтарако Zara ни киртои дубайскиро оварда бинен. Ва биё киртои дубайскита нишон тем. Диден дар манекен нишон додум. Ина шарф доштиян духтаро дуека ҳам нархш 500 сомон гуфтен. 500 сомон дубайския духтарако. То 62 мепӯшидаги мешава духтарако. Аҷоиб хушрӯ. Биёд киртаи таната нишон тем бо. Ина духтаро киртаи танаша бинен чӣ хел хушрӯй. 4-5 расветка дора, 300 сомона бо арзон мекунан. Ина расветкош бирӯзови ё чангирош низ духтаро качествовои хушрӯшай духтарако. Мана бардови бо дора. Аҷоибот базеб. Духтаро неёра оли 800 сомон буд, чандай гуфтем? 450 сомон дуекошон духтаро. Корои дастӣ шарф доран. Тройкан духтаро дуека набудай, тройка будай. Нақшон беҳад арзон 450 сомони. Байни моделош ҳаста, ишам аҷоибот фасонак. Ина каса ино мехоҳад метонен заказ кунен духтаро. Ана моделон духтаро 550 на? 550 сомон. Материалш дубайский духтаро чанд? 500 кадиян духтаро. 550 буд. Имада 550 фурухтаги худаш 500 кадаги духтаро диден. Бо наген ки дурӯғай. Блогерора фан мекунан. Ина духтарако иша бинен чӣ хушрӯ. 500 сомон духтаро. Расветкош ҳаст, размерош ҳаст, материалш да ма худам гарантия метам духтарако ки бигирем бовар дорам, пушаймон намешавен. Аҷоибот фасонак. Шарфам доранд духтарако. Ина дама 550 сомон бо шарф шанад дагу шарфи сафед қати падаркор нестетида. Хай хулоса да ҷа вибр калонай духтаро. Ини платьёшон омадаги духтаро нав нигоҳ кунед чӣ хушрӯ. Ё чандиян Zara? 1100 сомон духтаро. Нигоҳ кунед чӣ корои дастиш бисёрай. Балхи тозаи алманали дубайския духтарако. Ваҳ аҷоибот духтарако. Диден хушрӯги киртара. Баъд бо ини расветкашам. Иди расветка дора? Ма тамбали када дер навор мекунам, расветка доштай тамом кадай духтарако. Ина 1100 сомонак духтарако. Аҷоибот хушрӯ.